ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз дар шаҳри Қуҷанд тренинги устод Сернур Давлатов баргузор шуда истодааст. Ин ҳам бошад чӣ бояд кард ки дар 18 моҳ шумо ҳамчун аз ҳисоби молиявӣ озод бошед. Ва пагоз яъне санаи 29 май ин тренингҳо 6 соат баргузор мегардад. Яъне давоми 6 соат устод Давлатов чӣ гуна бояд дар 18 моҳ шумо бояд аз ҳисоби молиявӣ озод шавед гуфта мегузарам. Ва инчунин дуюм тренинг ин ҳам бошад чӣ бояд кард ки фурӯшро изофа кард. Пик продаж бояд шумо инҳоро иштирок кунед ва инчунин дар назар аст ки дар моҳи июн аз 3 то 8 дар Баҳористон мастер-класс баргузор мегардад. Мезорони конференсия ки аз $1 миллион чӣ гуна кор кард. Ва инчунин аз 8 то 13 июн дар Баҳористон мини мастер-класс ки дар он ҷо аз тамоми Қазоқистон, Қирғизистон, Россия, Тоҷикистон соҳибкорро зиёда аз 100 нафар ҷамъ мешаванд. 5 рӯз оиди рушд кардани соҳибкорӣ, чӣ хел бояд бо мизоҷ кор кард, чӣ гуна бояд коргарро кор фармуд, ҳисобу китоби вай корхона ва инчунин барои рушд кардани соҳибкорӣ дар он ҷо дарс мешавад. Бевосита дар он дарс ман гуфтанӣ ҳастам ки ин хел ҷамъият фақат дар ин тренингҳо яъне шумо метавонед ба худ ҳамкор пайдо кунед, яъне партнёрҳо ва аз бизнесҳои дигар касбҳо низ бохабар бошед. Марҳамат иштирок кунед, дониш гиред. Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, шунаванданони азиз, ин ҳам бошад савол ба Рустам раҳматулло мебошад. Ман мехостам ба чанд саволҳое ки аз тарафи шогирдон доданд ҷавоб диҳам. Насими Исфара савол додааст ки ассалому алайкум, ман донишҷӯ ҳастам ва дар ҷумҳурии Чин таҳсил менамоям ва мехоҳам бизнеси худро кушоям. Ман чӣ кор кунам? Ба ман чӣ маслиҳат медиҳед? Насим ҷон, шумо бояд зиёда аз 10 намуди тиҷоратҳое ки шумо метавонед, яъне медонед дар бораи ин корҳо бояд номнавис кунед. Дар ҷумҳурии Чин бисёр имкониятҳо калон аст. бинед ки тоҷиро имрӯз бо кадом кор машғул ҳастанд ва метавонед шумо як тоҷирро, яъне як соҳибкорро ба худ устоз пайдо кунед ва он коре ки онҳо карда истоданд, яъне шумо миқдори кам ки оғоз кунед. Яъне имрӯз бинед ки бисёр чизҳо аз ҷумҳурии Чин омада истодааст, дар Тоҷикистон, дар Русия, дар дигар давлатҳо. Шумо тавонед ки ҳамин чизҳоро пешниҳод карда хариду фурӯшро оғоз кунед, аз ҳамин кам оғоз кунед, аз $1000, $2000, $5000. Вақте ки шумо донишҷӯ ҳастед, пулои калонро шумо набояд чӣ кунед, як бора ба кор шурӯъ кунед. Шумо аз хурдаш сар кунед, яъне аз $1000 то $5000. Вақте ки шумо оғоз мекунед, шумо оҳиста метавонед ҳамун тиҷоратро рушд кунед. Яъне ба он коре ки шумо машғул шавед ки онро шумо медавонед. Яъне он чизҳое ки ба Тоҷикистон мебиёяду ба фурӯш меравад. Яъне он чиз кӯҳна намешавад, вайрон намешавад, ҳамин чизҳоро интихоб кунед. Саломат бошед. Давлат Исроилов савол медиҳад. Ассалому алайкум устод, ман шавқи зиёд дорам ягон бизнес кушом, лекин наметавонам кадом бизнесе кушом. Айни ҳол аз муҳоҷират кор мекунам, дар муҳоҷират маслиҳат диҳед чӣ кунам? Илтимос як маслиҳат диҳед. Постоянни роликҳои шуморо тамошо мекунам, фикронам дигар шуд, раҳмати калон. Давлат ҷон, вақте ки шумо дар муҳоҷират ҳастед, шумо набояд корҳои сиёҳ кунед. Шумо метавонед аз чизи хурд бошад ҳам хариду фурӯшро оғоз кунед, яъне тиҷоратро оғоз кунед. Имрӯз бисёр чизҳо ҳаст ки шумо метавонед дар ҳамон базаҳо рафта, дар ҷойҳо рафта хариду фурӯшро оғоз кунед. Шумо вақте ки фикр мекунед, вақте ки дар рӯи коғаз менависед ки бо чӣ кор машғул шуданатонро, зиёда аз 10 намуди тиҷоратро шумо фикр карда бироед. Тиҷоратҳое ки ҳаст ки барои худатон, яъне кӯчак ҳастанд, майда ҳастанд, аз ҳамон оғоз кунед. Вақте ки 10 намуди тиҷоратро шумо менависед, аз байни 10 намуд шумо метавонед 3 намуд, аз 3 намуд 2 намуд, аз 2 намуд 1 намудро интихоб кунед. Вақте ки шумо ҳамон намудро оғоз мекунед, ҳатман дар ҳамон намуд кадом тиҷорат ки набошад, шумо метавонед аз ягон кас маслиҳат пурсед. Ки имрӯз бисёр нафарони тоҷикое ҳастанд ки тоҷирое ки ҳастанд дар Русия кор карда истоданд, тиҷорат карда истоданд. Шумо равед гӯед ки ман мехоҳам ба шумо шогирд шавам. Шумо ҳамин илми тоҷирӣ, ҳамин соҳибкорӣ дар Русияро ба ман омӯзонед. Вақте ки шумо меравед, кадом тоҷирӣ ки набошад, ҳатман ба шумо кӯмак мекунад. Лекин аз кори хурд оғоз кунед.
шахсе ки имрӯз бо корҳои сиёҳ яъне бар сохтмон кор мекунанд дигар корҳо кор мекунанд муваффақ шуданашон душвор аст. Мехоҳед ки агар муваффақ бошед шумо аввал дониш гиред баъд тиҷорат кунед. Шумо бояд донишгириро оғоз кунед аз китоб хондан роликое ки шумо дида истоитон дар ютубҳо ҳаст бисёриҳо ҳамту тамошо мекунед. Шумо набояд шумо дар вақте ки тамошо мекунед дар дасти шумо ручка ва коғаз бошад. Он фикрҳои нағзе ки аз ютуб мебинед аз роликҳо мебинед шумо бояд нависед. барои ҳамун фикратонро коғаз ба оварданро ёд гиред. вақте ки шумо фикратонро дар коғаз мебиёред вай амалӣ мешавад. нақшаи шумо ман боварӣ дорам ки дар русия шумо тиҷорати худро меёбед ва муваффақ мешавед. хуб баъха гуфтиян аз Москав савол дода истоданд ки ассалому алайкум ака як савол ман чӣ хел план кашам барои бизнес бедонапарварӣ. Бизнеси бедонапарварӣ ҳам низ имрӯз як бизнесе ҳаст ки рушд карда истодааст. Яъне шумо бояд пеш аз ҳама барои бизнес оғоз кардан шумо бояд нақшаи молиявӣ дошта бошед. Шумо агар дар даст $2000, $3000, $5000 чанд пуле ки маблағ доред аз ҳамун кор оғоз кунед. Яъне шумо сараввал 1000 дона бедона мегиред барои хӯрокаш чанд маблағ лозим аст барои нигоҳубин чанд маблағ лозим аст. вақте ки шумо ҳар якта расхода яъне ҳар якта хароҷота менависед шумо ба шумо бизнес план пайдо мешавад. яъне имрӯз бисёр маводо ҳаст ки дар як сол ҳамин бедона чанд фоиз афзоиш мекунад. яъне чанд қадар шумо фоида гирифта метавонед. вақте ки ин чизҳоро шумо менависиду фикр мекунед шумо аллакай як дар рӯи коғаз як нақшаи тиҷоратӣ пайдо мешавад ки оё шумо ба ин кор шурӯъ кардан мехоҳед ё намехоҳед. имрӯз дар ҳамин интернетҳо бисёр ин чизба маълумото бисёр аст. шумо дароед омӯзед ва нақшаи тиҷорати худро ҳатман созед. нақшаи тиҷоратӣ аз он месозед ки чӣ қадар маблағ дар худ доред. агар худатон маблағатон кифоя набошад шумо метавонед ягон дӯстатона ягон рафиқатона ба ҳамин тиҷорат ҷалб кунед. яъне вақте ки шумо 2 нафар як тиҷоратро оғоз мекунед аллакай 2 нафар не ин 11 нафар яъне қувваи 11 нафара пайдо мешавад ва коратон рушд мекунад. барои ҳамон шумо тавонед ки якҷоя бо дигар кас кор карданро ёд гиред. саломат бошед. хуб ҷони шодиев савол метиҳанд устод ман дар Москав сартарош шуда кор мекунам камтар пул дорам мошин харида аренда тиям мошини арзону шикасту рехташ бисёр лекин аренда пулаш моҳаш 1500-2000 сомон хона бошад қиматару берасход вале аренда пулаш арзон нотариускади процент ба тиям пулро процент дар ислом ҳаром. шумо чӣ маслиҳат медиҳед? илтимос ҷавобашро интизор пешки раҳмат. шодиев шумо бояд маблағе ки агар шумо дошта бошед ба ҳамон кор сарф кунед ки худатон медонед. яъне шумо агар сартарош шуда кор карда истода бошед яъне шумо аллакай чандин сол вақтатонро ба ҳамин сарф кардед. шумо ба ҳамин соҳа маблағро сарф кунед яъне дар он соҳае ки шумо кор карда истодаед. ё шумо метавонед як салони худро кушоед барои ба ҷои мошин харидан. чунки имрӯз бисёр нафарро мошин харида додостанд дар Русия. аллакай ин кор ҳам кӯҳна шуд. аллакай ин чиз ҳам фоида надода истодааст. як мошин ду мошин ки ин кор карда намешавад. бисёр нафарро ҳастанд ки 50 мошин 100 мошин гирифта доданд дар индира инҳо кор карда истоданд. ман ба шумо маслиҳат метиҳам ки ба чӣ ки вақтатон сарф шудааст ҳамон ҷо маблағ гузорӣ кунед. яъне дар соҳаи сартарошӣ шумо маблағатонро сарфа кунед. ҳамун бизнес ба ягон чиз мумкин шумо ҳамун сартарошӣ ба ягон таҷҳизота кор ё ҳамун гуфтам ки барои шустани мӯй ягон ҳамин бритваҳо ягон фенҳо ҳамин чизҳоро оварда аз хитоими аз дигар ҷо фурӯхтани ҳаминро сар кунед. чунки шумо дар ҳамин соҳа кор карда истодед нозуки ҳамин корро медонед. аксарияти одам барои чӣ маблағро гум мекунад? барои он ки ба коре ки вақт сарф нашудааст маблағ сарф мекунад. вай проблемаҳоро дар дунияш намедонад барои маблағро гум мекунад. шумо вақтатонро барои сартарошӣ чандин сол сарф кардед бояд низ пулатонро дар ҳамин соҳа маблағ гузорӣ кунед. яъне як салони худро кушоед як ҷои худро аренда гиред 2 нафар 3 нафарро бо ҷои корӣ таъмин кунед. аз онҳо шумо метавонед маблағ гиред ҳамин корро рушд кунед. саломат бошед. савол доданд далер мавлонов
салом, ман аз Москав навистосиям, шумово худам аз Конибодон, худаш аз Конибодон. Ман хело хурсанд шудам, бо як устоди азиз ёфтам. Манда масиҳат дид, ман 15 сол боз поваршуда кор мекунам. Доим орзу мекунам, кафе мекушам гуфта. Лекин ҳолам повуру кор кардосиям. Чӣ хел ҳаракат кунам? кушода маслиҳат дид. Яъне кафе мехоҳанд кушода, 15 сол эси кор кардосиям. Як чиз Делерҷон, баъзе мутахассисо аз ҳисоби ки он кас мутахассис ҳастанд фикр мекунанд ки корашон пеш мерад. Яъне худашон кафе кушоянд, корро пеш бурда метавонанд. Лекин онҳо дониши молиявӣ надонанд, яъне дониши тиҷоратӣ надонанд. Барои ҳамин пулро гум мекунанд. шумо ина бинед чанд роҳи пулкоркунӣ ҳаст. Якум ин мутахассиси хуб шудан. Дуюм шумо метавонед менеҷери хуб шудан, яъне идоракунанда. Сеюм шумо метавонед тоҷир, яъне ташкилкунандаи бизнес. Чорум ин маблағгузор, инвестор. шумо дар табақаи ҳамон чӣ ҳастед, яъне мутахассис ҳастед. шумо агар хоҳед ки бештар пулкор кунед, ҳамон соҳаи худатон ба мутахассиси хуб шавед. аз болои худ кор кунеду шумо ба ҳамон кордиҳанда гӯед ки ман бояд чӣ кор кунам ки шумо бештар ба ман оилик диҳед. яъне илмҳои ҳозирии поварро шумо омӯзед ва потенсиали меҳнати худро шумо изофа кунед. вақте ки шумо потенсиали худатонро изофа мекунед, яъне дониши бисёртар мегиред, аллакай корфармо ба шумо бештар пулкор метиҳад. агар шумо хоҳед ки кафе кушоед, ҳатман ба худатон як яъне соҳибкорро ҳамроҳ гиред, шерика гиред. чунки вай фикри соҳибкорӣ дорад, шумо мутахассис ҳастед ва баъд кори шумо пеш мерад. агар худатон ман ҳам повур гӯеду ҳам соҳибкорӣ мекунам гӯед, шумо азоб мекишед. аксари мутахассисо хатогиш дар ҳамин ҷо аст ки мебинад ки кори кафе хуб рафтааст, фикр мекунад ки ин роҳбари ман ман вобастагӣ дорад, чунки ман мутахассиси хуб ва мерад худаш каферо мекушояд ва дар ӯ фикри соҳибкорӣ нест, пулро гум мекунад. Набояд ҳамин шавад. агар шумо хоҳед ки кафе кушоед, шумо як нафар ба худ чӣ гиред? Як соҳибкорро ҳамроҳ бояд кушоед, яъне шерикӣ кушоед ки ман мутахассиси хуб ҳастам, ту соҳибкорӣ, ту ба ин чизо ҷавобгар ҳастӣ, ман дар дуни кухни ҷавобгар ҳастам. баъд коратон пеш мерад. саломат бошед. хуб, як нафар савол доданд ки салому алайкум, ман 5 сол то 2014 деҳаба орд, семен, равған, ангиш мефурӯхтам. корам нағз буд, клиентҳо бисёр буд. охир насиҳа бисёр дода шаҳар ба завод ба қарздор шудам. аз ман пул гирифтам. ҳамин хел шуд ки дигар бор надод. мошини лабо портера корба доду 2 участка фурӯхтам. 70% додам. баъзеҳо қарзе напурсид. ҳозир россия ба стройка кор нағз не равам. мехоҳам боз корама сар кунам, лекин чӣ хел кунам? хатои ман контрол нағз набуд, отчет контрол нағз набуд. китоби ман ва пулро русия хондам, хатогиро фаҳмидам. чӣ маслиҳат медиҳед? бародари азиз, вақте ки шумо аксарияти соҳибкорро ҳамин вақте ки корро оғоз мекунанд, ҳамин отчет контролро намедоранд, ҳисоби китобро надоранд. нишита аз кадом гап аст? нишитать. вақте ки шумо доим контрол мекунед, ҳисоби китоб мекунед, ҳамин ҳолатро намефуроед. агар шумо дар русия бошеду ҳамин корра яъне таҷриба дошта бошед, дар русия ҳамон ҷо соҳибкориро оғоз кунед. соҳибкори хурд, яъне гирифта фурӯхтан. ҳамин баъзе баравед, ягон ҷо баравед, ҳамин маҳсулота камтар гирифта, дар як ҷо бурда фурӯхта, маблағкоркунӣ оғоз кунед. вақте ки шумо маблағкоркунӣ, аллакай шумо чива? ман ин чизро гуфтаам, шумо аллакай хатогии худро фаҳмидед. яъне шумо соҳибкорӣ кардед, тоҷирӣ кардед ва хатогии худро фаҳмидед. хатогӣ фаҳмидед, яъне ҳамин хатогӣ набояд шумо бо такрор кунед. шумо аз ҳамин чиз хулоса гирифта, отчет контролро дуруст карда, дар ҳамон русия кори тиҷоратӣ хурдро оғоз кунед. камтар сони шумо изофа кардед, имкониятҳо калон, дар кадом баъзеи Россия набошад, дар куҷое ки набошад, дар ҳамон ҷо аз оптовико гирифта оварда дар як ҷо фурӯхтан. вақте ки шумо ҳамин корро оғоз мекунед, маблағдор мешед. این چیزا هم دیدم من گفتنی نیستم که چیش نیست است ریسکش نیست هم ریسکش است لیکن شما همین فکر کنید که نباید شما همین خطاگی رو برو شوید یعنی مینیمال ریسکی کار آغاز کنید یعنی مبلغی کم که آغاز کنید کمتر سانی اضافه کنید یک بار کاری کلان به دست نزنید بسیار خطاگی بسیار نفرها همین هست که
کار ندانسته مبلغ کلان رو وارد میکنن، کاری کلان رو میگیرن یا باری کلان رو میگیرن، فروخته نمیتونه با قرضه میبودن. یکی کار تجارت از خوردش آغاز کردن کار، آهسته آهسته اضافه کردن کار. بسیارا فقط فایدهش رو فکر میکنن و پرابلمی در دنیاش بوده رو فکر نمیکنن، برای همون یک بار مبلغ رو میکنن. کدام کاری که نباشد از خوردش شما باید سر کنید، از کوچک سر کنید، آهسته آهسته سون شما باید اضافه کنید. سلامت башед. Дорогие друзья, мы будем отвечать на русском языке тоже в рубрике Рустам Рахматуллах. Задавайте вопросы, ставьте лайки, поделитесь и рекомендуйте своим друзьям. И задайте вопросы, мы будем стараться на все ваши вопросы ответить. Удачи вам. دوستان عزیز، همین ویدیو رو شما دیده ایستادتون، من خواهش میکردم که در زیرش لایک مونید، پدیلیت کنید و به دوستای خود توصیه دید. بسیار نفرها از حساب ندانستن به سوالشون جواب نگرفتن دشواری کشیده ایستادن. ممکن است که به یک نفر دو نفر دوستای شما همین چیزها پسند میبیاید، برای زندگیش کمک میرساند و میتواند زندگی خود را آباد کند. البته هر یک نفر امروز باید سببگاری خوشبختی دیگر کس باشد. با مسئولیت خود، با عمل خود، با یک کردار و رفتار خود ما کوشش میکنیم که به همه سوالهای شما جواب داده باشیم. سلامت باشید.